ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навбод 14 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. заминҳои фурӯшӣ аст ва хонаҳои тайёре ки аз 60 000 сомонӣ сар мешаванд ки барои зиндагӣ кардан 100% тайёра. видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе барои реклама дорен, метавонем ки дар номерои WhatsApp имо рой кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонию 42 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имкон надошта бошем, видеонавори моро дар имотон подлиса кунед ва бошад навора сар мекунем. якам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳоти уртабоз қарор дорад. 6 сотиқ замина, 3 дар хона кардаги тайёра ки хонаҳо навсохта даромшон ремонт дорад барои зиндагӣ кардан 100% тайёр аст. ду тарафи хона маҳкам аст ва ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам ҳаст. отделни ки барои зиндагӣ кардан 100% тайёр аст. ва чанд намуд дарахтони навниҳоли мевадиҳанда ва ангур шинодагӣ аст ки дӯстон ҷошам соза ки ҷа ҳамсоя уже давоно зиндагӣ кардесиянд. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ва вариантҳои алиши ҳам дорад бо ягон мошинкати ё ки ба ягон квартира, ягон дигар хона ҳай метавонем ки вариантҳои худтон дар рақамҳошон пешниҳод кунем. рақамҳои Тоҷикистон шонда имо дорад ва рақамҳои Россия шонда WhatsApp метавонем дигар маълумотша гирем. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ дорем дӯстон. срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ваданасос. аз ваданасос 2 километр болотар аст. кӯчаи Самат обода мешавад. обшим хонаи временка дорад. 6 сотиқ дигар замини холӣ ки барои хона кардан 100% тайёр. обсвечам аст. ҳуҷҷатҳои хона 100% тайёр. дар инҷа уже одамо зиндагӣ кардесиянд давоно ҷош беҳтарин аст дӯстон. фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад, муомилаи нағз дорад. кадомтон агар харидор бошед, рақамҳои Тоҷикистоншон аст ва рақамҳои Россияшон имо WhatsApp дорад, метавонем ки дигар маълумоти 100% гирен. агар шумо ҳам дошта бошед ҳам хел хона, замин, квартира барои реклама, дар номерои имо WhatsApp рой кунед, реклама мемонем. сеюм квартираи фурӯшӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 65 микрорайон мешавад, назди поликлиникаи ҳашт, яъне ки зебошка бардорон. якхонага квартира аст. дар дуюм ошина қарор дорад. 24 квадратный метр. обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш қоидави аст ки ҷош ҷои беҳтарин лестниса аст. хона бо чизи чорааш фурӯхта мешавад барои назе ки дар наздикиш садик, мактаб, мағоза ҳамин хел чизо дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 229 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадоми харидори аниқ бошад. марҳамат, рақамҳошон дар поёни видео метавонем ки дигар маълумоти 100% гирен. лайкотон намуне, лайкотон дареқ надорем бардорон. чӣ хонае ки дар кора дар комментария нависен, мо албатта мемонем ва видеонавори моро дар имотон подлиса кунед. раҳмат барои дастгириятон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар хушманзар поёни Зариявосток мешавад. кончи обшим 6 сотиқ замина, 4 дар хона дорад. 2 та подвал, 1 та калидор, ошхона, ҳаммомшам дар дарони ҳамин хона кардагӣ аст. хона бо ғӯшти пухта тайёр шудагӣ ки 25 000 ғӯшти пухта рафтагӣ. се тарафи хона маҳкам аст. ремонт дорад. термикс ва дигар чизошам аст ки дар ҳаминҷа оби чашма ва каналам ҳаст. ва якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда шинодагӣ аст ки дӯстон срочна фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадомтон агар харидор бошед, рақамҳошон дар поёни видео имо WhatsApp дорад, номерошон ҳам кор мекунанд, метавонем ки дигар маълумотша гирен, арзон када метиҳандтона. марҳамат. квартираи фурӯшӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразем райони Сино мешавад, наздикии мактаби 123, яъне ки пеши ҳам мактабда қарор дорад. духонага квартира аст. дар сеюм ошина қарор дорад. 42 квадратный метр. обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш ҳаст. отделни хона беҳтарин ремонт дорад. бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки срочна фурӯхта мешавад.
бо нархи 250,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. Кадомтон агар харидор бошад, рақамошон дар поини видео метавонед ки муроҷиат ва маълумоти 100% гирен. Дӯстони азиз, як бор дигам такрор шавад ки агар шумо квартира, хона, замин, чизе ки барои реклама дорен, мошин ҳам бошад, метавонед ки дар номерои WhatsApp имо рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама мегузорем. шашум, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлидагии дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Болёни поён мешавад. Обшим 6 сотиқ замина дар хона дорад ки хона тайёр барои зиндагӣ кардан, дарунаш ремонт дорад. Бардони азиз, хона бо яктага калидорам дорад ки бо шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. Якта ҳоҷатхона, ҳаммомшам ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 60,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. агар кадомтон ай ҳамин территория хариданӣ бошен, ин рақамошон дар поини видео метавонед ки занг занед ва маълумоти 100% ай худшон гирен. лайкотона дареғ надорем дӯстон, лайкото намонед, чӣ хонаи замине ки дар кораи нависед, мо кофта ба шумо пешниҳод мекунем. квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон қарор дорад дар қайроқум тарафи Ленобод мешавад, ҷои одих. агар кадом медонад, як хонага квартира аст дӯстони азиз, не ки дар якум ошунаш қарор дорад, саколни этаж, яъне ки дар ҷои таги якум этаж мешавад. обшим 40 квадрати метр, об свечам аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам ҳамаш дар даронша ки ремонти беҳтарин дорад. дӯстони азиз, яъне ки лаби раҳ даст, дар наздикиш мактаб, мағоза, ҳамин хел чизо аст, мағозаи кабир дар наздикиша мега. хона техпаспорт дорад, ҳуҷҷатош 100% фурӯхта мешавад бо нархи 165,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. бардорон кадомтон агар харидор бошен, метавонед дигар маълумотша гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлидагии дӯстон қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, назди Чилечорчашма мешавад, яъне ки то Чилечорчашма 200 метр роҳ аст ва дар бари хона дайрои обам мегзарад. обшим 11 сотиқ замина ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор дорад. об светаш гуфтам чӣ хеле ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам ҳаст. гирди хона маҳкам аст ва дарахтони мевадиҳандаам дорад. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 130,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. дар хона фақат медарои зиндагӣ мекунед, мега соҳибшон бе ягон камбудия. агар кадомтон харидор бошад, рақамошон дар поини видео муроҷиат кунед ва маълумоти 100% гиред. марҳамат. мегзарем ба наҳум эълони навбатӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино, лаби раҳда қарор дорад. ин амидома якхонага квартира аст, дар 14 ошуна аст, 47 квадрати метр. агар хоҳед дукоматакаш мекунед хитон. об светш аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш аст ки хона бо ремонти беҳтарин таъмин аст. ҳамаи шароитҳои зиндагӣ дорад ки срочна фурӯхта мешавад бо нархи 240,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадомтон агар дӯстон харидор бошед, рақамошон дар поини видео метавонед ки муроҷиат кунед ва маълумоти 100% гирен. соҳиби квартира хоҳиш карда ки беҳуда занг назана, кадоме ки харидор бошад, марҳамат, дигар маълумотша худмон мефаҳмонед. даҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлидагии дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар деҳоти Гулбоғ мешавад. обшим 5 сотиқ замина ки 4 дар хона дорад, якта калидор, подвал, ошхона, ҳоҷатхона дар даруни хона аст. хона бо ғушти пухта бардоштагӣ ҳаст дӯстон, ду хонаш ремонти беҳтарин кардагӣ аст ки об светшам аст, ошхона, ҳоҷатхонашам дар дарунша фурӯхта мешавад бо нархи 130,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ва як камаз дигар сангам дорад. як тарафи хона маҳкам аст. бардорон агар кадомитон харидор бошед, ягон маълумотша хоҳед пурсидан, дар ҳамин рақамошон муроҷиат кунед ва маълумоти 100% гиред. марҳамат. 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар райони Фирдавсӣ 63 микрорайон мешавад. як хонага квартира аст, дар якум ошуна қарор дорад, 37 квадрати метр, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом,
баромадаш бо лесензия аст, лифт надорад дӯстон. Хона ремонти беҳтарин кардага бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, яъне ки оби гарм ва термикс ҳамин хел чизо ҳастанд. фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. ҷош ҷои беҳтарин аст, дар наздикиш мактаб, мағоза, садик ҳамаи ҳамин хел чизо ҳастанд ки кадоме ки мегирад пушаймо намешавад гуфтага. балкон ҳам дорад. рақамҳошон дар поёни видео. Кадомтон агар харидор бошен ай ҳами ака метавонен маълумоти 100% гиред. марҳамат. 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон қарор дорад. дар шаҳри ваҳдат мешавад, дар наздикии дараи ромид гуфтагӣ ҳастае ки деҳаи каҳлон амон шаҳид. ҳамин хел маълумот камтар хато хондем, чун намедонам. 4 сотиқ замине ки дар хона дорад. якта ошхонаашам ҳастае, қатъи ҳоҷатхона, ҳаммомшам. гирдош маҳкам ҳастае дӯстони азиз. об свеч ҳам ҳастае. фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадоме ки харидори аниқа гуфтага биёяд хонаро ай пеш бинад бо савдо ҳам мешавад. ҷош ҷои нағз гуфтага природаи зурае. ина бардони азиз рақамҳошон дар поёни видео метавонед маълумоти 100% занг зада худтон гиред. марҳамат. 13 квартираи фурӯшӣ. 13 квартираи фурӯшӣ дорем дӯстони азиз. квартираи новостройкае ки ремонти беҳтарин дорад, қарор дорад дар шаҳри бохтар, дар қорғонтепа, пеши паспортни столпишти военкомат мешавад, наздикии бозор даруни шаҳрда қарор дорад. бардорон ман бисёри баъд гуфтам ки шумода фаҳмо бошад. духонага квартира аст, дар якум ошина қарор дорад. 47 квадрати метрае. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, термикс, оби гармшам ҳастае. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, ремонти беҳтарин дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 268 000 сомонӣ ки нашод арзон, ягон чи гуфтагӣ нестанд. хай кадомитон агар харидор бошен дигар маълумот чанд мегирен. ҷош ҷои беҳтарин аст, квартирам ремонти зур кардагианд. марҳамат метавонед дигар маълумоти 100% ай соҳибшон гиред. 14 квартираи фурӯшӣ. 14 квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, дар районош қарор дорад. аниқтар маълумотша нагуфтиянд, узру зиёд айхчон мегирен. духонага квартира аст, дар сеюм ошона қарор дорад. 80 квадрати метрае. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш ҳаст отделни. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, ремонти беҳтарин кардагӣ аст. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадомтон агар харидор бошед рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти 100% айхчон занг зада пурсен. шумо агар ҳамин хел квартира дошта бошед ки хона, замин, квартира, мошин чизе барои реклама метавонед ки дар номерои имо, ватсап роё кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. ин буд 14 хонахои фурӯшии мо. то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.